салом азизони дилам, иншолло хубен. имрӯза муроҷиати ма боз барои занҳои хонашин, духтаракҳои донишҷӯай. Ма имрӯз шуморо қатъиян ҳами хоҳарҷон шинос мекунам, ки дар компанияи Атоми кор мекунам, мехоҳад шуморо ба кор даъват кунам. Кор дар хона духтаро тариқи телефон буда маблағи хуба ба даст меёрен. Азизони дилам, ай дар хона бекор шудана, бидроен дар компанияи Атоми кор кунен ва орзуҳоятон ки амалӣ нашуда ба компанияи Атоми амалиш кунен. духтарои хушрӯи ман, дар ширкати Атоми дар як сол 2 маротиба харид мекунен, тамом. Балотон намесӯза, айзвания намеғалтен. Ҳамагӣ дар 2000 рубли русӣ харид мекунен, тамом. духтаро беҳад крему ҳама чизош качественияй духтаро. Барои харобшавӣ, барои фарбешавӣ, барои доғи рӯ, барои рехтани мӯи сар, барои ҳамаи чи дору маҳсулот дора. беҳад аввалаш аллоҳай, баъдан дорувои ширкати Атоми беҳад шифобахшанд духтаро. шумо метонед ки кор карданам нахоҳем, бидроен заказ кунем. хоҳарҷони ма ба ҳамаи ҷора ба шуморо роӣ мекуна ва иншолло ки шифо меёбем. неки ма боварӣ дорам ки кор дар шумо маъқул мешава ва медроен кор мекунен. рақамҳои болои экран дар бинависонен, маълумоти бештар ай худи хоҳарҷон гирен духтаро. фурсат аз даст натем, бидроен кор дар шумо иншолло ки маъқул мешава, кор кунен, ранги нами занҳои тоҷики мо кор кунен ва маблағ ба даст биёрен. азизони дилам, шумо да ҳаматон дар барори кор, касе ки канали ман мерава салом расонен, бениҳоят хурсанд мешам духтаро. духтаракое ки ман реклама мекунам ҳамаш духтарои хубанд. бигем ки аллакай ман чанд муддате ки ёра реклама мекунам, қатъишон ҳамкорӣ кунен, пушаймон намешен духтаро. салом дӯстони азиз, иншалло хубен. мо ҳам алҳамдулилло хубем. ҳама каса хуш омадем ба канали мо. навори имрӯзаро то охир тамошо кунен. умед дорам ки дар шумо маъқул мешава. азизони дилам, имрӯза наворам хеле оши тупакни сар мешава. ман оши тупа тайёр кардастам. хеле картошка, гӯшт, пиёз, ҳама чизо ман реза кардам духтаро. як зуволача гирифтам, зирбакша тайёр мекунам, падливша. баъдан зуволама тунук мекунам, дар об медозам. духтаро бисёриҳо дар падливи тупакашак картошка намедозанд. манам худам нағз намебинам, не ки шавҳарам хонагиёшон ам халира нағз мебинанд. картошка дора сер картошкаро нағз мебинанд. бароям қам хали тайёр мекунам. тамошо кунед. шуморам агар ҳавастон кард, мотиватсиятон дод, ҳатман тайёр кунед. бениҳоят болаззатай. азизони дилам, пешаи тамошо кардан лайкотона бимонед. духтарои хушрӯи ман, ҳамашам хеле зир бондум, оша дохтум. тамошо кунед. касе ки нав каналам медроя, агар маъқул шид, ҳатман подписатсия кунед, колокольчика биҷиқен, ки видеои нав ба нави маро тамошо карда бутонед. ҷуда боша ба ёсаминҷона бульён тайёр кардам, барои ки уда фақат бульён мумкинай. ҷуда зуволак ма тунук кардам духтаро. овда медозем, 2 минут пас мегирем ша духтаро. ҷа хӯроки ма омода шид. анам хеб бола затаки хушрӯ тупакашака хисри ма беҳад нағз мебина. махмам нағз мебинам, тайёр кардам, леки ма бе зирбакша нағз мебинам духтаро. шумоам ҳатман тайёр кунен. медонам ки мотиватсиятон мешава, шуморам тайёр мекунен. касе ки метона мошалло, касе ки наметона ҳатман ёд гирад. хушрӯчои ма иҷода боша. ма самбуса тайёр кардастам. рӯзи 29 сентябр ден ражденим буд духтаро. хеле камтарак самбуса тайёр кардам, бо шумода навор кардам. азизони дилам, меҳмон меомадак, чӣ хеле ки як шумо медонен, очаву апаву хоҳари ман ҳамаш дар Москваанд. хештаворон наёмадану, нестан наёмадану, чӣ ҳамсоё ай Москва омадагем. ҳар рӯз бечора мегӯянд мием, мо иҷа мерем, уҷа мием, бо балница дабдем, бо ҳам хали пишти документ, чӣ як бора гуфтем ден ражденим да файрод кунем. духтарои хушрӯи ма, иҷода боша, самбусакҳои ма тайёр шид. чӣ хеле ки шумо медонед, самбусада об, намак, як дона тухм медозам, тамом. хеле тунукш мекунем, рӯғани гов, иқак рӯғани алейна, баъд ята маргарин. анам хеле азизони дилам, шуморам ҳатман тайёр кунен, ҳамроҳи фарзандотон нӯши ҷон кунен. самбусаам беҳад хушрӯ омад духтаро. як намедонам 80 пухтам, 100 пухтам, ҳамаш тамом шид. беҳад бамаззааки хушрӯ омада буд. хушрӯчои ман, лайкотона бимонед ва видеои хуби маро ждат кунед.
духтарои хушрӯи ман, имрӯз ман як румтури майдак мекунам. Фақат комнатаи худма шумо гуфтед нишон буде. ҳозир ман нишон метавам хонаи арӯсима. Духтарои хонаи дурунгия. Ман дар дута зали дурун ба дурун додагӣ буданд. Ин дурунгия ҷои ховай. Ҷа дивани май, дивани ёса, шифонер, плита. Ҳамаи чизомон қариб дар таи подвалай. Коляско, ёсамину, ҳамаи чизомон говара поварашу, бозичош, бисёраш ҳамаш дар таи подвалай духтаро. Ина. Ай шалом намегӯй? духтари ман хароб шидай. Ина духтаро тахти арӯсим. Диден? Ина. вақте ки манро тӯй карда буданд, як гала курпачавам тарӣ мекарданд. ҳозир ҳам дар кор нест, фикр мекунам. ҷа хай палисозе, ҷа сумкамон. Сумкамона дурун ба дурун кардем, ҳамҷа мондем, ҷо нестай. Хай 6-7 сол пеш ҳам хали мебеломо дада буд. ҳозир агар ман дар инҷа бошам, мебеломо ҳалиш мекунам. ҳамҷа зиндагӣ кунам, агар ёра мефурӯшам, чизои нав мегирам. Мебелои нав мегирам. Парда-мардаи нав мегирам. Не ки дар инҷа нестам, мардак мега ки чӣ кор мекунӣ? Анамахе духтаро. Чизои ёса. Мебелои ёса бигем. духтаро инҷа да парда ҳай. аз хонаи берангиша нишон метам. не хонаи берангишай. Пардора яъни ма ки ёсамини хона торикай. На. Нахдам духтаро. иҷа духтаро пианинаи хисрмай, пианинаи майдакиёи шавҳармай. хисрма намефора ки ира ягон кас да бутем ё ки ягон ҷо баремаш намефораша. ҳамида ҳамиҷа места мега. иҷа боша чишай? Пианинашай. хисри ма ки санъаткорай, музикантай шавҳарам ҳамаи намуди асбобай ё доранд. ҳамаи намуди доираву ямахаву ҳамаи чира доранд. иҷа духтаро имрӯз меҳмон дорем. Иски пардора рӯшанӣ кина духтарҷон. иҷа меҳмон дорем имрӯз. Дастархона қанду пичиноша мондам, дигар ягон чиша намондам. ҳозир торт мемонам, самбуса, мевагӣ, ов, салат, палат, хали чизо намондам. оли тез мондам ки сабукшам. тамом басай. ина духтаро хай хонаи мара диден. оли баъд бекортар шам ба у хонаорам нишон метам. ай парам биё бачам. хонаи хуштомадам шонам нишон метам бекор шам. ина азизони дилам, немҷа комнатааки ма. Хонааки оддияки ма. ина ай ҳама да чизи қиматбаҳои ма. аламахе духтаро. оли рости гап пеши оинамам чӣ кардагӣ нестам. ягон чизомам мондагӣ нестам. аламахе. беҳтаринои ма иҷода бошад дастархона ки ма омода шид. анамахе дастархони тоҷи конаи одди яки хушрӯ шумода навор кардам. тамошо кунем. подписчикои ман намедонистанд ки акади раждени ма каяй. акай ҷайс медонен ки 29 сентябр дайди ражденим ва баъд соли дига агар зинда бошем баъд табрик мекунем иншолло. анамахе беҳтарином. хушрӯчои ма меҳмон беҳад бисёр омада буд. ма авқотро сиёмка карда натонистам, барое ки бекорам нашидам.
хай боам чанд қай тонистам қашмода навор кардам. кӯшиш кардастам ки интернет систам бошам шмодада як ҳафта 3 та 4 та видео партом 2 та чанд тае ки битонум мисол видео партом меҳнатома қадр кунен. ҳамаш барои шумо. ҳай лайкотона бимонен. касе ки подписатсия кардагӣ нестай каналам дуромад агар маъқул шид подписатсия кунен ва наворои хуби мара ждат кунен. ман иншолло ки бо Москва бирам бо ҳар рӯзак шумода навор мекунам ранги пешина ана мехелим ва бисёр барои Ёсаминҷон мепурсен ки бинякша чӣ ба оператсия кардем ва чӣ хел гузашт, азоб накашид. духтаро биниш гӯшти зиёдӣ дошт, чӣ хеле ки ман гуфта будам. ҳами биништа гӯшти зиёдӣ шида буд, намедонам чӣ ба хали будай. гирифтанша хай азоб кашид, то ҳозира дард мекунад, беҳад ғам дод, хароб шидагиай, шаво гирия мекунад. хубиш дар чие ки духтаро нафаскашиш осон шидагиай. хай кадомита фарзандотонам хеле аллоҳи меҳрубон шифои комилшон бития. ва ҳеҷ вақт фарзандо ягонтатон касал нашава. худованд кадомит фарзанд надорен ранги духтарҷони ма кучулура ҳаматонда насиб кунад. холаҷонош аллоҳи меҳрубон ҳамаи шумо розӣ боша ки мара дастгирӣ мекунед, тамошо мекунед ва беҳтарин суханҳоро менависонед. худо нигаҳбон то видеоҳои оянда.